салом дӯстон, имрӯз мо дар мавзӯи чӣ гуна нобуд шудани динозаврҳо суҳбат мекунем. ба ақидаи олимон ин ҳодиса 66 миллион сол пеш рух додааст. ҳоло шумо мефаҳмед ки бо кадом сабабҳо ин махлуқони таърихӣ нобуд шудаанд. 66 миллион сол пеш баъди нобуд шудани динозаврҳо сайёраи замин дар чӣ ҳолат буд? оё ягон ҷонваре зинда монда буд ё не? бо диққат тамошо кунед, барои худ маълумотҳои муҳимро мегиред.